маълумоти ба санаи 1 июни соли ҷорӣ дар миқёси ҷумҳурӣ қарздории музди меҳнат ба маблағи 67 миллиону 386 ҳазор сомонӣ қарздорӣ ташкил меёбад. лекин ин қарздорӣ бо дар назардошти қарзҳои пешин дар ана ҳамин 6 моҳ қарздории нав ки аз ҳамин 67 миллион пайдо шудаги ин 20 миллиону 571 ҳазор. зиёдшавии қарздорӣ аз пардохти музди меҳнат дар ҳамаи намудҳои фаъолияти иқтисодӣ ба қайд гирифта шудааст ки ба ғайр аз соҳаи кишоварзӣ қарздорӣ аз пардохти музди меҳнат дар ҷумҳурӣ асосан аз ҳисоби корхонаҳои саноатӣ, сохтмонӣ, нақлиёт, идораҳои беҳдошти давлати беҳдошти замин ва обёрӣ, авиатсия таълуқ дорад. аз ҷумла ман бояд қайд намоям ки ана ҳамин 93% қарздориҳо аз музди меҳнат ва 27 корхона таълуқ дорад. ин як масъалае ки вобаста ба қарздорӣ, лекин хадамоти назорати меҳнат дар ин ҷода нақша кардагӣ пурра омода истодаанд. вобаста ба қарзҳои музди меҳнати бюджетӣ чиҳел ки шумо қайд кардед ба санаи 1 июн ба қайд гирифта шуда буд дар маблағи 185 ҳазор. ин маълумоти оморӣ аст. лекин тибқи маълумоте ки мо дорем имрӯз на соҳаи тандурустӣ, на соҳаи маориф ғайр аз як қисман қарздорӣ надорад, лекин соҳаи маорифи вилояти хатлон якчанд сохторҳои вилояти хатлон дорад қарздорӣ, лекин бояд ки ана ҳамин як ду рӯз пас ин масъалаҳо ҳалли худро ёбад.